салом дӯстон, оғоз мекунам аз ҳама чизи муҳим. Дар ҳол шуморо бо гуфтани маблағе ки ба Криштиану Роналдо пешниҳод карда шуд ба ҳайрат меорам. Омода шавед, ба Криштиану Роналдо 125 миллион евро дар як сол ваъда карданд. Ин маоши як футболбоз дар як сол хоҳад буд. Барои қиёс, Месси ва Неймар ва Мбаппе 45 то 50 миллион дар як сол ба даст меоранд. Ин миқдор маблағро ки метавонад пешниҳод кунад? Албатта, арабҳо. Шайхони араб мехоҳанд Роналдоро дар чемпионати кишвари худ бинанд. Дар Аврупо бошад аз чунин футболбоз даст мекашанд, аммо баъдан ин хабар рад шуд ва ҳоло мо дар бораи ҳамин мегӯем. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо поза ёмошро гиред ки давомаш мошти мегузарад. Дӯстон, аввалин шуда аз чемпионатҳо бозиҳои худро дар дохили кишвар Русия оғоз намуд ва имрӯзу пагго моро рақобатҳои ҷолиби интизор аст. Барои бозам шавқовар гузарондани бозиҳо шумо метавонед аз хизматрасониҳои дӯстони мо 1x истифода баред. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз номи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. аллакай дастҳое ки аз Криштиану Роналдо рӯй гардонидан ба 5 адад расид. Яке аз онҳо дастаи Челси мебошад. Сармураббии ин тим қарори дастаашро чунин иброз намуд: ман дар ин мавзӯъ сухан хоҳам кард. Мехоҳам ишора кунам ки айни ҳол дар дастаи Челси шумораи зиёди футболбозони хатти ҳамла ҷамъ гардидаанд. Ман ҳамчун сармураббии даста аз он футболбозоне ки дар хатти ҳуҷум дорам розӣ мебошам. Зарурятеро барои харидории Криштиану намебинам. Мо мехоҳем бозингареро дар хатти дифоъ харидорӣ кунем ва ин ягон ҷои пӯшидан нест. Бо назардошти ин ҳолат метавонам қайд кунам ки хатти ҳамлаамон ба қавишавӣ ниёз надорад, гуфт Тухел. Аммо арабҳо бошанд ба андешаи Тухел розӣ нашуда маблағи ҳангуфтро барои ҷалби ҳамлагари 37 сола пардохт карданӣ ҳастанд. Маълумот дода шуд ки дастае аз Арабистони Саудӣ барои трансфери Криштиану 300 миллион ҷудо карда нест. Аз ин миқдор 30 миллион барои Манчестер Юнайтед дода мешавад, 20 миллиони дигар ба миёнаравҳо ки барои трансфери Криштиану мусоидат мекунанд пардохт мегардад. Боқӣ монда ба кисаи Криштиану хоҳад рафт. Бе донистани математика маълум аст ки 250 миллион еврои дигар боқӣ мемонад. Ба Роналдо дастаи кишвари Арабистони Саудӣ қарордоди 2 сола пешниҳод кардааст, яъне 250 миллионро дар 2 сол 125 миллионӣ ба даст хоҳад овард. гуфта мешавад ки Криштиану барои гузариш ба кишвари арабӣ ҳавасманд нест. ӯ мехоҳад корномаашро дар Аврупо идома диҳад. хабарҳо хеле зуд тағйир меёбанд. дастае ки номи Роналдо бо он рабт дода мешуд, ин овозҳоро рад кард. клуби Ал-Кавкаби Арабистони Саудӣ чунин навишт: ҳамаи овозҳо дар бораи харидани Роналдо асоси воқеӣ надоранд. дастаи Кавкаб барои ҷалби Роналдо умуман ҳавасманд нест. ин даста ба сафи он клубҳои пайваст аст ки Криштиану рӯй гардонд. ҳатто агар ин хабарҳо асоси воқеӣ медоштам, фикр намекунам ки Роналдо дар чунин формаи хуб ба Арабистон барои пул кор кардан намерафт. ӯ дар синни 37 солагиаш дар Манчестер Юнайтеди заифтар дар 10 соли охир беҳтарин нишонзан мешавад. албатта ӯ дар Аврупо хоҳад истод, аммо дар кадом даста? ин суолест ки посухи худро то ҳол пайдо накардааст. мавқеи Марко Асенсио дар дастаи Реал Мадрид то ҳамин дам норӯшан боқӣ мемонд. дастҳои зиёде гуфта мешуданд ки гӯё барои харидории Асенсио омода буданд. дар байни онҳо клуби Милан фаъолтар ба назар мерасид. дастаи кишвари Италия дар канори рост ба 2 нафар мароқи хуса зоҳир мекард. яке Марко Асенсио ва дигари Ҳаким Зиеш ба ҳисоб мерафтанд. чунон ба назар мерасад ки дар ниҳояти кор дастаи Милан футболбози мароккоиро интихоб кард. як дастаи дигар Челси гуфта мешуд. лондониҳо ҳам акнун таваҷҷӯҳи асосиро ба хатти дифоъ равона кардан ва дигар нақшаҳои харидории бозингари моил ба ҳамларо надоранд. аммо аз тарафи дигар пас аз гузариши Рафиня ба Барса шояд Челси ба номзадии Асенсио баргардад. гуфта мешавад ки Реал Мадрид нақшаи тамдиди шартномаи Асенсиоро надорад. дар баробари ин мадридиё намехоҳанд дар ҳамин равзанаи трансферӣ ӯ аз даста равад. аз ин ҷо маълум мешавад ки футболбози испанӣ то анҷоми қарордодаш дар сафи Реал бозӣ хоҳад кард ва баъдан метавонад ба ҳисси агенти озод ба дастаҳои дигар пайваст шавад. шартномаи кунунии Асенсио бо Реал Мадрид то тобистони соли 2023 амал мекунад, яъне футболбози испанӣ як соли дигар бо пироҳанҳои Мадрид бозӣ карда баъдан метавонад ба клубҳои дигар гузарад. як дастаи дигаре ки ба Асенсио мароқ зоҳир карда истодааст, Арсенали шаҳри Лондон ба ҳисоб меравад. бархе аз мутахассисони соҳа бар он назаранд ки ин футболбоз баъд аз анҷоми муҳлати қарордодаш дастаи Арсеналро интихоб хоҳад кард. дар мавсими сипаришуда Марко дар 42 бозӣ 23 гол зада, 2 партофти головар намудааст.
рӯзи 24 июл бозии дастаи Реал Мадрид ва Барселона баргузор мешавад. Ин бозӣ дар шаҳри Лас-Вегас дар доираи ҷамоатҳои таълимӣ ва тамринии дасту дар ИМЕА доир хоҳад шуд. Сармураббии дастаи Реал Мадрид Карло Анчелотти дар ин бора чунин ибрози андеша кард: мубориза бо Барса дар Вегас, бозиҳо бо чунин рақиби дӯстона буда наметавонанд. Барселона дастае мебошад ки мо хеле эҳтиромаш мекунем, бо ин тим мо рақибони бузург маҳсуб мешавем. Ин бозӣ ба шоу табдил меёбад ва дар баробари ин рақобатпазирӣ он дар сатҳи баландтарин хоҳад буд. Наметавон ба гуфтаҳои Анчелотти розӣ нашуд. Эл Классико бузургтарин бозӣ дар сайёра. Ин рақобат дар доираи бозии рафиқона баргузор мешавад, аммо магар байни Реал ва Барса ягон бозии дӯстона мегузарад? Фикр дорам ки не. бозӣ рафиқона бошад, санҷишӣ ва ё барои эҳсонкорӣ баргузор гардад, ин ду даста дар майдон дар дилхо рақобат душман хоҳанд буд. шояд Реал нияти қаз гирифтан дошта бошад. худрасон мекунем ки дар Эл Классикои қаблӣ Барса бо ҳисоби калон ба Реал Мадрид ғолиб омад. Барса бошад собит хоҳад кард ки дар мавсими навбатӣ онҳо рақиби асосии Реал хоҳанд буд. ҳамчунин Реал Мадрид дар Иттиҳоди Муттаҳидаи Амрико рӯзи 27 июл бо дастаи Америкаи кишвари Мексика ва рӯзи 29 бо Ювентус бозӣ хоҳад кард. Александр Зинченко то ҳол футболбози Манчестер Сити мебошад, вале ин дар рӯзҳои наздик метавонад тағйир ёбад. Гап сари он меравад ки дастаи Арсенал ин футболбозро акнун мақсади асосӣ дар бозори трансферӣ намудааст. То ҳамин дам лондониҳо мехостанд Лисандро Мартинезро аз Аякс харам ва диққати асосӣ ба ин гузариш равона шуд. Вале ҳамакнун пас аз нокомӣ дар ҷалби бозингари аргентинӣ, Арсенал тамоми кӯшишро барои овардани Зинченко равон хоҳад кард. Инҷо суоле ба миён меояд ки барои Александр варианти беҳтар мондан дар Сити бошад ё гузариш ба Арсенал. Инҷо бояд ду тарафи масъаларо бинем. Дар натиҷаи ҳар ду Зинченко метавонад бозингари захиравӣ монад. Агар ба Манчестер Сити Кукурелла биёяд, пас футболбози украинӣ ба пуррагӣ бозингари захиравӣ хоҳад шуд. ӯ аз пештара дида вақти камтари бозиро пайдо хоҳад кард. дар Арсенал бошад дифогари бисёр бо маҳорат Киран Тирни ҳунарнамоӣ мекунад. ӯ дар рақобатпазирӣ метавонад аз Зинченко пешгузашта нафари асосӣ ва интихоби якум барои Артета дар канори чап шавад. аммо мушкилии Тирни дар осебпазирии ӯ мебошад. аз ин лиҳоз барои Зинченко варианти беҳтар гузариш ба Арсенал мебошад. тамом. бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.